ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. мана барои шумо боз як партияи гӯсфандҳои фурӯшия барои шумо пешниҳод мекунем. подписчикони азиз, ҳама касе якта лайкамонтон видеолука то охирша тамошо кунтон. агар баррахар одам боштагар видеолукаам одамо подресагадамонтон аз шумо миннатдор мешем. имрӯза наворанда 25 сар қушхор барра, 15 сар дигар солуқ барра. хел премиерна акун ҷудо кардагимоне, лекин основной 25 сараш қушхор барра. дӯстони азиз, нишанда бинед якта алочаке, якта дигар майдатараша сиёҳ. ҳардушам синни солаш 2 моҳа мондагиш, акун дута 2 моҳаша мондагиш ҳама 3 моҳа 4 моҳа то 5 моҳа, пешаш 5 моҳа шудага. ҳамаша хурду хӯрок саломатиш беҳтарин. айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад гӯсфандо. агар ки харидорои ҷазбам боштагар, мана тамошо кунтон. агар маъқул боштагар бо наздик рафта дида баъдан харидор кунтонам мешавад. агар ки территорияи хуҷанд тамошо кардостик боштагар, масъалаи даставкаш бе ягон мушкилӣ любой ҷои Тоҷикистон мо даставка мекунем дӯстони азиз. фақат территорияи хуҷанд даставкаш бепул. агар ки тарафҳои Душанбе бошанд, агар гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи даставкаша ташкил мекунад, соҳиби мол албатта. дар поёни экран WhatsApp номераи ҳамин номерро навистон. агар телефонашон нагирад, WhatsApp дорад, WhatsAppшон занг занетонам мешавад или прамой занг занетонам мешавад. гӯсфандҳои беҳтарин бо нархи дастрас 25 сар қушхор барра, 15 сар дигар солуқ барра бо нархи аксия фурӯхта мешавад. тамошо кунтон, ҳамаш молҳои думбадор барои мол кардан беҳтарина. медонтон ки дар YouTube ҳозир арзон гӯспанд ёфтан қиин дӯстони азиз. мо ҳама вақт бо нархи аксия мемонем. агар харидор боштон, агар марҳамат тамошо кунтон, маъқул бошад, агар харидор кунтон дӯстони азиз. агар ки тарафҳои Душанбе боштон, агар мана ҳозир нархҳо набоша мегӯм, оптум харидор боштагар мана харидор кунтон, масъалаи даставкашам бе ягон мушкилӣ. фақат мана гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи даставкаша ташкил мекунад, соҳиби мол албатта. акун мегузорем масъалаи нарху навош. нарху навош 1770 сомонӣ боз муомилаи хушрӯд дорад. занг занетон, харидор кунтон дӯстони азиз. 25 сар қушхор барра, 15 сар дигар солуқ барра бо нархи арзон фурӯхта мешавад. харидоро боштагар марҳамат дӯстони азиз. медонтон ки ҳамин хел барроя дар бозоро 2500 сомон аз 2 боло фурӯхтааста. хулоси калом, мана харидоро бо нархи аксия фурӯхта мешавад. 1770 сомонӣ боз камту муомилат дорад. обше 40 сар